ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, бардораи азиз, апа ва модаро, нафаре ки моро тамошо мекунед, ҳама шуморо хушомадед мегӯем ба канали худмон, ба канали авиакассаи Толибов. Имрӯз 8 январи соли 2026 бозам як соати дигар дар эфир мешавем. Бардораи азиз, нарх навои билетҳоро шумода гап мезанем. барои ҳамин шахсое ки ҳозир дар эфир ҳастед, марамад, саволотона дар ҳамин комментарии эфир нависед, мо хонда ба саволои шумо ҷавоб мегардонем. масалан нависем ки шумо да билет дар киҷо ба киҷо дар курай, кадом рӯза дар курай, бардоро нархша мо дида ҳозир дар прямой эфир шумо да гап мезанем. нафарое ки намедонен, бори аввал меҳмон мешавен дар ҳамин канали мо, ҳамаи шуморо мо хушомадед мегӯем. мо авиакасса дорем, бардораи азиз, падар модаро, апаҳои азиз, ба тамоми рӯи дунё билети ҳавопаймо дорем. шумо метавонед ҳамин авиакассаи мо харидорӣ кунед ба дили пур. билетҳои шуморо ман худам афорид мекунам ва соатҳои кори мо аз соати 7 саҳар ба вақти Москва то соати 11 шаб ба вақти Москва. бардораи азиз, ҳар рӯз кор мекунем без выходной, 7 дар 1, 7 дар 0 кор мекунем. номере ки ҳозир дар рӯи экран дидесен, охираш 5497 и ватсапи мо аст. марамад гирен, ватсапи моро сохранид кунен, истифода барен аз ҳамин хизматрасонии мо. хуб, бардораи азиз, нафаре ки ҳозир дар эфир ҳастен, марамад, саволотон бошад, ҳозир дар прямой эфир нависен, мо шумода ҷавоб мегардонем. масъалаи нарх навои билет бошад, вобаста ба билет чӣ саволе ки дорен, саволотона додан гирен, мо дар ҳамин прямой эфир шумода ҷавоб мегардонем. баъд бардораи азиз, билетҳо ҳамин моҳи январда аллакай арзонтар шидагӣ ҳастанд. ира хай бисёри мумкин ки бидонен. пеш аз соли нав билет беҳад қимат буд, ай 34, 35, 33 ҳазор ҳамин хел нархҳо буданд. ҳозир баъди соли нав билет арзон шидагӣ бардоро, ай 20 ҳазор, 20 ҳазорам ёбен, 22 ҳазор, 23 ҳазор, 24 ҳазор, вобаста ҳамин рӯз шай, ҳамин моҳи январ дар Москва, душанберо дар назар дорем. хай дигар ҷоҳорам арзон шидагӣ, Москва, Кӯлоб, Бухтар, Хуҷанд, ҳамаш бардораи азиз арзон шидагӣ. дар ҳамин моҳи январ билет арзонтар шидагӣ. хулас ҳамин 20 ҳазор да, ай 20 ҳазор боло шидагӣ бардоро. варианти ай ҳама арзонуш дар моҳи январ ҳозир Москва, Душанбе 20 ҳазор буд. ина марамад кунен, кадом мегӯяд ки ҳамин нархҳои мо маъқул боша, нархҳои авиакассаи мо, дар ватсап бардоро нависен, суратҳои паспортатонро рӯӣ мекунед, мо билетҳои шуморо оформ карда бо дар мо ватсапотон рӯӣ мекунем. 19800 дирам даже метавонем бигирем тон бардоро. касе да ки Москва, Душанбе дар моҳи январ дар кора, ай ҳама арзонуш 19800 рублей даже метавонем бигирем. ҳозир ман шумо да гап мезанам, ин нарх ай чандум сар мешавад, ай чандум ҳамин, ай ҳама арзон бардоро, ай 17 январ, ай 17 январ то ҳамн пачти охирои январа 19800 рубл. марамад кунед, ин нархҳо ҳамин рӯза дахл дора, ҳамин соата бигем дахл дора. ба чӣ хотир? Ба хотире ки нарх навои билет метавонад бардоро ҳар соат алӣ шавад. ҳозир мебини 19800, 20 минут пас аллакай мебини нарх бозӣ кардагия бардоро. и ҳамин онлайн ай чизе ки онлайн шид бардоро, ира мақсад қабида ё ки як нарх да истоданаш қинда. ранги ҳамин криптовалюта бори ҳамин ранги курси доллару, рублу, сомонию ҳамин хел пасту баланд шидан мегирад. метавонад арзонам шавад бардоро, ин хел шиданша мумкин аст. 19800 метавонад 18000 шавад, метавонад 17000 шавад, ё метавонад 21000 шавад, 22000 шавад. хулас онлайн кишид ҳамин хел нархи навора назорат карда меистанд. мо авиакассаем, авиакомпания чӣ қадаре ки ҳамун нархи билетамона, мо ҳамун нархда мақсад шуморо
шумода гирифта чикор мекунем бардори азиз билетотона оформ мекунем. Хай сервисни збор дорад авиакасса. баъд нархҳо авиакомпания вобаста мекунад бардорро. баъзе бардорӣ ҳастанд ки намефаҳманд. хай ҳичи намегӣ вайро ҳичи гуфта намешавад. мақсад мегӯянд ки ака арзон кунед, мисол билет арзон кунед, хекунед. масалан билет 25 000 бошад, мегӯянд 20 000 намешавад. бардори азиз, мо як билет агар 5 000 рубли кор мекардем, мисол ҳар яктаи билете ки оформ мекунем, мози миллионер шида рафта бидем, некем хинесе бардоро. ҳар як билете ки оформ мекунем кам мемонад, модам хай кор мекунем. барои аму нархе ки мо шумо да гап мезанем, ин нархҳоро мо намемонем. авиакомпания вобаста авиакассо бо ҳасте бардоро. ҳамин ютуб да бисёр авиакассо шумо нархи навора бо муқоиса кунед, дигар ҷора пурсен. авиакасса бисёр ҳастанд. баъд кадом авиакассае ки нархш маъқул шид метавонед гирифтан гирем. ягон ҷои пинҳониш нест, ҷои чизиш нест. ҳамин ютуб да вақте ки авиакасса задем, бисёр каналҳо бисёр ҳастанд. ҳаракат кунед, ай ҳамон одамои гирен ки эфир мекунанд, кам эфир мекунанд, видео мекунанд. мақсад ки мероянд шуна дар видео чеҳрашона нишон медиҳанд, шумо медонед ай ки билет гирифтасен, ки ай чи суратша дорем, мисол барои бехатарӣ хитонат бардор. ай ҳар хел телеграму, мисол дар ютуб нарх наворам хе менависанд, пешниҳод мекунанд, лицошон неста. хе каналҳо метавонанд шумода зарар биёранд бардоро. баъзеш мо ҳамаша дар назар надорем. мо рости гап ягон авиакасса да кор надорем бардоро, ки ҳеч хел кор мекунад, ки ҳеч хел чӣ мекунаду. фақат тавсияи мо ҳамин хеле ки одам вақте ки диди видео кардеса, гап задеса, бо дилит пуртар мешавад. барои дилпурӣ боварӣ хитон бо зиёдтар мешавад бардоро. ба ҳамин хотир тавсияи мо ҳамин хел буд бардоро. ҳамин хел аст ки ҳамин хел нафарро билет бигирем. маромад кунед, номерои моно сахранид кунед, нарх навои билета пурсен. пурсидан ягон ҷои чиз надорад бардоро. ҳар рӯз метавонем пурсен, ҳар соат метавонем пурсен. мо авиакасса ҳастем, нарх навора шумо да гап мезанем. ай киҷо ба киҷо дар корай, кадом чизо дар корай, пурсидан бе пулай, бе сумай бардоро. ҳеҷ гап надорад. ҳар рӯз пурсен, як соат пас пурсен. то соати 11 шава шумо да ҷавоб мегардонед. хулас ин ҳамин хел бардори азиз, як соат дар эфир мешем. ина маромад кунед, саволотон бошад, саволотонро нависед. апҳои азиз, ман медонам ки шуморо тамошо мекунед. маромад шуморо саволотонро нависед, модарои азиз. баъд билетҳои душанбе Москва омадан камтар қимат шид бардоро. вақте ки ис арзон шид, ай Москва рафтан арзон шава, ай ус омадан бо камтар қиматтар шид. ҳамин равнавесияро меқапанд. равнавесия ба тоҷикӣ чӣ мешавад? ина фаромӯш кардем. масалан ис камтар арзон шид, бо усу камтар мехезад. хай фаҳмидем, мефаҳмидагӣ фаҳмид. барои ҳамин нархи навои билет ай душанбе омадан арзон буд. 10 000 буд, 9 000 буд, ҳар хел бардоро. 11 000 буд, ҳамин хел нархҳо буд. ҳозир хел нархҳо нестай. ай душанбе Москва омадан нархи навош қимат шидагай бардору камтар. ҳозир ман шумо да гап мезанам бардори азиз. хуб, где-то 16 600, 16 700 ай душанбе Москва омадан бардори азиз ҳамон қашидагай. як 5000 6000 ам хел қимат шидагай нархи навои билет. ай душанбе
Москва омадаанд. ай 16700 рубл сар мешавад. Варианти арзонаш касида ки маҳқул бошад намарамад. хоб ай хуҷанд Москва 28 феврал. ҳозир мебинем бародар. 28 феврал. Так хуҷанд Москва. 28 феврал 3200 мешавад. ай хуҷанд вариантҳои Жуковский ҳастай. 3200 рубл мешавад бародар. Бародари азиз, ами эфирмонам нафарое ки тамошо мекунем медуроед, хоҳиш мекунам дастгирӣ кунем. Якдонагӣ лайк бигузорем ба хотири дастгирӣ канал шава ва саволотона марҳамат навистан гирен. 1 соат мо дар эфирем. каседа ки билет дар кора чӣ саволе ки дорад нависем. Бародаро вариантҳои Узбекистон ҳастай бе багаж. Агар касе ки бе багаж надошта боша, хулас варианти Ташкент, Самарқанд, дигар ҷоҳо метавона арзонтар билет гирад. лекин агар ки багаж дошта бошин, уқа эконом намешавад. ами через Узбекистон, Тоҷикистон рафтан уқа фарқияти калон надорад. лучи Тоҷикистон худаш прамой гирен. агар бе багаж бошад, хай бе багаж мешавад. як кирои эконом кардан ҳастай. касе ки фақат ручной дора бе багаж меравад, ина выгодное. Самарқанд метавонем гирен, Қарши бигирен. Қарши Регарда наздикай бародаро. границаи ай Қарши ба Регара наздик мешавад. марҳамат кунед. бародаро билетҳои поезд, автобус дохили шаҳрҳои Россия дорем. касе ки ба поезд як ҷо меравад, аз як шаҳр ба як шаҳри дигар, ё ба автобус меравад, хуласи гап поезду автобус фақат дуруни шаҳрҳои Россия. баъд билетҳои дохилии худмонам дорем бародаро. ай хуҷанд душанбе касе ки парвоз мекунад, ё ай баръакс ай душанбе хуҷанд, ба пули сомонӣ метавонем билетҳои шуморо бигирем. ба пули сомонира метавонем ай душанбе Москва шумода билет бигирем, ё ай Москва душанбе рафтан. фарқ надорад, ё рубл дорен ё сомонӣ, ҳами ду валюта қатӣ мо метавонем шумода билет бигирем. любой ҷо фарқ надорад, ки ҷое ки мерем ба сомонӣ билетон гирифта метавонем. Москва мақсад Узбекистон мерен, Қазоқистон мерен, Қирғизистон мерен, ё ки дигар давлатҳо мерен, мешавад ба сомонирам гирем, ба рублам мегирем. мо дар хизмати шумоем бародаро. кӯшиш мекунем ки ҳамин мушкилӣ ё ки кори шуморо буд кунем бародаро. пеш ба сомонӣ пули сомонӣ хати билет гирифта наметавонистем, ҳозир имкониятш ҳастай бародаро. мешавад ки ба сомонӣ билетонам бигирем. касе ки аз Тоҷикистон мебиёд. хуҷанд Москва 20 феврал. так ҳозир мебинем бародарҷон. моҳи феврал ҳозир билетҳош қиматай бародар. ҳозир мо нархҳоро гап мезанем. агар маъқул бошад шумо метавонед 2 моҳ пешакӣ билетона бигирем бародаро. 3 моҳ пешакӣ метавонем билетона бигирем. ҳамин числош дар нархи навош биромада бошад, метавонем гирифтан гирем. 3 моҳай, 2 моҳай, 4 моҳай фарқ надорад. шумо метавонем пешакӣ мақсад харидорӣ кунем. хоб 20 феврал 20500 рубл мешавад бародарҷон. не 20 январ будаи 20 январ ай бахшиш ҳозир 20 январ. февралда қимат. февралда 3500 рубл. ай хуҷанд ба Жуковский мешавад. авиакомпанияи Уралский мешавад.
Самара, Самарқанд билет дорен феврал 15 ё ки охири январ. Оз мебинем бардори азиз. Оз як дақиқа. Самара, Самарқанд. Не, ай Самара, Самарқанд прямой рейс нестай. Бардаҷон надорад, прямой рейс нестай. Пересадка вариантҳо мешавад. Ба пересадка вариант ҳаст. хуб, Самара Ташкент астай. Самара Ташкент вариант мешавад бародарҷон. Дар як ҳафта яктаи рейс дорад моҳи январда, моҳи февралдам. Февралдам дар як ҳафта як рейс дорад, фақат рӯзои ҷумъа рейс мешавад. 15 феврал 15 намешаваду 13 феврал даста рӯзи ҷумъа. ҳозир шумода нарша гап мезанем. Агар без багаж гирем бародари азиз 16800 рубле мешавад вариантҳои бе багаж. 13 февралда ай Самара ба Ташкент ҳамхел вариант астай. Ахирои январам ҳамин нарх мешавад. 23 январда, 30 январ. Хулас баъд 13 бо ай пештар фақат рӯзои ҷумъа рейс дорад. 16800 рубле без багаж мешавад. Ручной дорад. ручноиш 5 кило бародар. Агар ки шумо да багаждор озимо багаждор ша. Хуб. Багаж қати 19000 рубле мешавад бародар. 23 кило багаж, 5 кило ручной метонем бигирем. Мешавад 19000 рубле. ай Самара Ташкент. Бародарои азиз, модарои азиз, нафарои ки тамошо кардистен, хушомаден. Якдонаги лайкотонам бимонем. маромад кинен авиакасса дорем ба тамоми рӯи дунё. Билет ҳаст. мо дар ҳамин соҳа хеле шид кор мекунем. Бародарои як 4 сол мешавад. канали моро метонен дар омада видеомона тамошо кунем. бародаро мо як зиёдаи 4 сол мешавад ки кор кардистем, видео кардистем, дар эфиро ҳастем. ман худам Толибовам бародаро. Авиакассаи Толибов номи каналмон. билетҳои шуморо ман худам оформ мекунам. барои он баъд илпур метонем ки муроҷиат кунем. хуб, қимат гуфтаи бародар. нархҳо ҳамин хел астай бародари азиз. нархи навои билет ҳамин хелай. хай авиакасса бисёр астай дар YouTube. метонен нархи навора муқоиса кунен. ай дига авиакассаҳо пурсен. хай баъд билет харидорӣ кунем. кадоми авиакассае ки маъқултон мешавад нархи навор. маромад кунен гирен. бародарои азиз, як соат эфир мекунем. баъди эфир мо дар WhatsApp мешавем то соати 11 шаба занг занем. WhatsApp дар ози зангҳо безеб шидагиай. агар ки занг задан натонен, шумо сообщение нависен ё ки галасовой кунен, мо мебинем, ҷавоб метиҳем бародаро. барои чӣ ки вақтҳои охир хай ҳама медонад ки WhatsApp уже коркуниш сус шидагиай, мечаспаду занг задан намешавад, бисёр проблемҳо дорад. баъзе вақт сообщениям наметавад. суратам рӯй мекин дер меравад. хулас ай ҳар кас ҳар хел кор мекунад. як хел WhatsApp-ҳое ҳастанд ки хушрӯ кор мекунад. ай модам баъзе ҳолатҳо мечаспад, баъзе ҳолатҳое ҳаст ки WhatsApp хушрӯ кор мекунад, хай гап задарам мешавад. хулас дар ҳамин WhatsApp мо занг занем бародаро, занг ки нарафт
ҳатман галасавӣ кунед ё ки сообщение нависед, ҷавоб метиҳем шумо дар течени 20 минут дери 20-25 минут. А так мо тез ҷавоб метиҳем. Обычно течени 2-3 минута ҷавоб метиҳем. Дери 20-25 минут ҳатман шумо дар ҷавоб метиҳем. маромад кунед бардор, эфирмон аллакай 20 минут мешавад. 1 соати дигар 1 соат обшӣ мешавем дар эфир. номеромонро сохранид кинед бардор, ватсапмон мебурояд. агар ҳозир билетам дар кортон набошад, кае ки дар кор шид, мақсад истифода барен ҳамин хизматрасонии мо авиакасса кофта намегарден, мақсад вақтона эконом мекунену онлайнӣ метавонед даррав билетона бигиред. хубиш ҳамяй як плюси калонаш вақтон эконом мешавад. аз ҷои шиштон метавонед ки билетона харидорӣ кунед, баъд рафтан гиред ососта. ина маромад кинед, саволотон бошад мо дар эфирем. ҳозир дар комментарияи эфир саволотона нависем бардори азиз. ё ки касе ки навистан агар хуш надорад, ҳозир ина ватсап дар рӯи экрана бардоро метавонед ҳозир прямой дар ватсап занг занед, суҳбат мекунем. нархи наво аст, дигар саволот бошад, кӯшиш мекунем ҷавоб гардонем. ай таҷрибае ки дорем хумон. бародари азиз, эфирмонам кам-кам часпидааст. касе ки медорад тамошо мекунад, хоҳиш мекунем якдонагӣ лайкорам бимонед. аллаҳ, алҳамдулиллаҳ. алҳамдулиллаҳ. эфирмон часпидааст кам-кам. маромад кунем бародари азиз, саволотон бошад нависен дар прямои эфир, ҳозир ҷавобша мегардонем.
Бардорои азиз, нафарое ки тамошо кардисен, ҳама шуморо хушомадед мегӯем. Апа модарое ки тамошо мекунед, авиакасса ҳастай. Маромад кунед, нарх навои билета шумо метавонед ҳозир дар ҳамин прямой эфир пурсен. ҳозир мо шумода ҷавоб мегардонем. хоҳиш мекунем дастгирӣ кунед, эфиромона якдонагӣ лайкҳорам бигзорен. Маромад саволотон бошад нависен. билетҳои Москва душанбе рафтан арзонтар шидагиай. ай ҳама арзонаш бозам такрор мекунем, 19800 рубл дар моҳи январ мо метавонем шумода бигирем. Касе ки ай Москва душанбе сафар дорад, мехоҳад ки сафар кунад, ина маромад кунем, 19800 рубл мо метавонем ай ҳама билети арзонша шумода гирифта битем. аз 17 январ боло мешад. ай 17 январ қариб ки то ахирои моҳи январа ҳамин нархи ай ҳама арзон. Аэропорти Внуково мешад бардору. ай ҳама варианти арзон ҳозир Внуково ҳастай. баъди Внуково Жуковский мешад бардори азиз, баъд Домодедов мешад. хулас ай ҳама арзон Внуково, Жуковский, Домодедов. кадом аэропорте ки шумода маъқул бошад, кадом авиакомпания ҳамроҳ гирифта метиҳем. ҳатто ҳамун ҷо баъзе бардорҳое ҳастанд ки дар ҳамун самолёт ҷо интихоб мекунанд. пеш треза бошад, мегӯям қадди раҳ набошад, ряди пеш бошад. ҳамаи чизҳорам мешавад ки шумо пешакӣ харидорӣ кунед. фақат ки вақте ки шумо ҷо интихоб мекунед, ин услуга аллакай пулакӣ мешавад бардору. ҳамо ҳар як ҷо нархномаи хуша дорад. мақсад ай 500 рубл сар мешавад, 450-500 рубл. 450-500 рубл ҳамун скаминкош ҳар ҷош ҳар хел ҳастай. шумо метавонед ҷо интихоб кунед. баъд дуюм вариант, шумо метавонед дар аэропорт ҳам гап занед. ин хешам мешавад бардору. барои худтон ҷо интихоб кунед, дар аэропорти без сум мешавад. вақти регистратсия гузаштанда ҳамихе ҳолада ҳасад без сум мешавад. яке аку ҳолада ай ҳама пеш регистратсия бояд бигзарӣ. баъд ба ё мебинанд ҳамун ҷо агар харидагӣ набошад, холӣ бошад, хулоси гап ки шумо метавонед ҳамун ҷора харед. ина эфирмонам часпидестай. эфири мо часпидестай кам-кам. бардорои азиз, нафарое ки ҳозир тамошо дорен, ай ҳама шумо хоҳиш мекунам дастгирӣ кунед, ҳамаи эфиримона якдонагӣ лайкотона бигзорен. 10-15 нафар тамошо доред, лайко 5-6 та хоҳиш мекунем дастгирӣ кунед эфиромона. мо эфирҳоро ба хотири шумо мекунем бардоро, ки гап занем вазъията нархи навора чӣ хешидестай. ҳамаи эфиромон, чизомон, видеомон ба хотири дастгирӣ барои шумо ҳастай бардори азиз. маромад кунед, ина мо як ним соати дига дар эфирем. ним соати дига эфир мекунем, баъд дар WhatsApp мешавем бардоро. касе ки билет гирифтании сурати паспорт шароӣ мекунад дар WhatsApp, мо бошад билет шуморо нависта рӯй мекунем якта. ина маромад кунед, саволотон бошад нависед. алҳамдулиллаҳ роббил аламин. маромад кунед бардорои азиз, авиакасса ҳастай, ба тамоми рӯи дунё билет ҳастай.
не только Москва, Тоҷикистон, Москва, яъне ки Куллобу, Душанбе, Хуҷанд, ҳама ҷо ҳастай билет. Ки ҷое ки шумо раҳакӣ ҳастин, ки ҷое ки интересниятон нархи навора шумо метавонед пурсен. Дубай ҳастай, Европа, хулас ки ҷое ки шумо да билет дар кора, Турсия дар кора, ёки Азия, Средняя Азия, любой ҷо. Фақат ду валюта қатӣ метавонем билет бихарем, ё ки российский рубл, ё сомонӣ. Сомонии худмон, бародарои азиз. хуб, нафаре ки нав моро тамошо доранд, ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем. Бародарои азиз, билети Москва душанбе 10 моҳи январ ай ҳама арзонаш 19800 рубл. Ай 17 январ то ахири январа қариб ки то ахир ша ҳамин нархай вариант ай ҳама арзонаш ай Внукова душанбе. Касе ки нав тамошо кардесай ин маълумотро фаҳманд. баъд Жуковский мешавад, бародарои азиз. баъди Жуковский мешавад. Авазов, ва алейкум салом. Ака 10 январ душанбе чанд? ай Москва душанбе бародарҷон, ёки ай куҷай? Ҳами ишам нависен, ози ма мебинам дар прямой эфир шумо да гап мезанам. Москва душанбе ё Питер душанбе, Екатеринбург душанбе, бародарҷон нависен. Даҳум январ ки бошад, ҳами дуруст пас мешад аллакай. Авазов, бародарҷон нависен. Москва душанбера шумо дар назар дорем 10 январда. хоб Москва душанбе, бародари азиз, 25200 рублай. Рейси шабона мешавад. ай Жуковский душанбе. Авиакомпанияи Сомонаира 25200 рубл. 10 январ. 11 январда 24000 рубл мешавад. Москва душанбе ишан. ай Жуковский мешавад. Вариантҳои арзонаш. ҳами ай 17 боло бошад 19800 бародаро, қариб то ахири моҳа ай Внукова 19800 рубл дар моҳи январ. Бо февралда бо камтар қиматтар мешад аллакай нархи билет. хулас дига бози ҳамаи билет ай рафтан чи омадан уха қимат нест бародаро. таи 20000 ай омадан бошад где-то 16700, қариб 17000 рублай. омадан рафтан ози почти як шидагиай я 3000 разница мекунад. 3000 рубл разница дорад. Касе ки масалан мера мебиёд ози почти як шидагиай нарх нав. Ҳози агар шумо билети бигирин бурд мекунин. ана меша ҳолате ки як тараф вообще вазбин мешавад. 30000 34000 мешавад бародаро. як тараф вазбин мешавад, як тараф 10000 мешавад, 12000 рубл мешавад. ба навбат ҳамихел. чӣ хеле ки дар моҳи декабр Москва душанбе 34000 35000 буд. даже 40000 ам билетҳои дастфурӯшиш 45000 рубли ҳамихел нархҳо будан бародаро. ай душанбе Москва омадан арзон буд.
9,5 10,000 11,000 буланд хибид. Ёки ай клуб Москва омадан 8,5 9,000. Хе ҳолатҳорам озӣ метавона шавад. Метавона ки ай душанбе Москва ис омадан бардори азиз нархи билет ай 30,000 шавад, 32,000 шавад. Хай чиза ку аллакай ҳамада маълум ай моҳҳои апрел, март, апрел аллакай билет қимат мешавад. Касе ки ай Тоҷикистон мебиёд бардори азиз, бо ай Москва омадан арзон мешавад. Моҳҳои апрела ис омадан 10,000, 12,000, 13,000, 14,000 рубл ҳамихел нархи навои билет мешавад. Аҳози бошад як хел рафтеста, почти як хел. 3,000, 3,500 рубл разница кардеста аҳози. Рафтан омадан почти ҳардиш як шидагия. Инам хеле маълумотҳо бардори азиз. Саволотон бошад, саволоро навистан гирин. Як 15 минут 20 минути дигар дами эфирем. Марамат кунем бардори азиз, нависен чи саволе ки дорен, амиҷа нависен. Ози эфирмон тамом мешавад, баъд дар комментариҳо менависен ки ака инаи иҷа мақсад билет ай Москва Ташкент чанд сума ёки Самара Душанбе чанд сума. Ози дар эфирем бардору саволотона ози амиҷа додан гирен, дарро ҷавоб мегардонем. Вобаста ба билет, багаж, дигару дигар ҳамин чизе ки нофаҳмо аст сай пурсем бардору. Ягон ҷои айби чизиш нест. Мо ҳами эфира сар додем ки шумо қайд суҳбат кунем. Ягон нофаҳмӣ бошад фаҳмонем. Дар канали мо подписатсия кунем бардори азиз, ягон хабарҳои нав ки шавад. Мо эфир карда шумода хабарҳоро мерасонем. Нархи навои билета шумода гап мезанем. Дастгириётон нақс шавад, мо кӯшиш мекунем ки тез эфир кунем. Дар як ҳафта кӯшиш мекунем 3 бор, 4 бор, почти як рӯз пас метавонем эфир кунем. Шумо дар эфир метавонед саволотонро битед, нархи навро пурсед. Хулос обуна шед ҳамиҷа, мо эфир мекунем, суҳбат мекунем, хабарҳоро метавонем шумода ва метавонем билет харидорӣ кунем ба дили пур ай авиакассаи мо, авиакассаи Толибов. билетҳои шуморо ман худам бардори азиз оформ мекунам. Барои мо марамат кунем, муроҷиат кунем. номерои WhatsApp мо дар ҳамин рӯи экран аст. Бардор WhatsApp агар занг заден кор накард, сообщение нависен, сообщениётон мебиёяд ё галасовой кунем. То соати 11 хулас метавонем саволотонро нависен, саволу ҷавоб мекунем. Бародари азиз, ҳаволо камтар аст ирӯз, як хай 10 минути дига эфир мекунем. 10 минути дига эфир мекунем, баъд ҷамъбастиш мекунем. Чӣ гуфтем? Дастгирӣ кунем, канали моро дастгирӣ кунем бародарҷону, якдонагӣ лайкорам бимонем. Alhamdulillah.
хуб айвонук ва душанбе даҳумда бародарҷон даҳумда вунук ва душанбе 31000 11-умда 25500 рубл мешавад бародар 11 12 25500 13 21700 мешавад айвонук ва душанбе ами моҳи январда акаи авазов бародари азиз нарх наво ам хидай аз жуковский вариант арзон мешавад бародар агар и билети дастрочно дар кортон бошад жуковский варианти арзонай мақсади ядрузода аз жуковский шумо билет гирен бурд мекунед муҳаммад ва алейкум салом ака 1 феврал клуб дамадед медиден раҳмати худо хуб саломат бошед рози 1 феврал якуми феврал клуб дамадедов 24000 рубл мешавад бародари азиз аллакай қиматтар мешавад билет 31 январ як рӯз пеш айвай 22800 мешавад акай муҳаммад ҳами феврал дуромад дарав камтар қиматтар мешавад хуб бародари азиз як 5 минути дига эфир дам мешавем хайба ҷамъбаст мекунем саволо камтар имрӯз дар эфир мон раҳмат мегӯем нафарои ки дастгирӣ кардисен лайк мондисен алло дастон дарда набинад дасти кама набинен раҳмат мегӯем миннатдорем ки шумо дастгирӣ мекунен нафарои ки медурен дастгирӣ мекунен канала суханҳои хуб мегӯен раҳмат мо миннатдорем бародари азиз хуб як 5 минути дига гуфтем эфир мекунем баъд ба ҳами ҷамъбаст мекунем бародарҷоно мо дар ватсап мешем то соати 11 шава марамат занг занен нарх навои билета метонем пурсем меҳмон бошем подписатсия кунен мо кӯшиш мекунем як рӯз пас ду рӯз пас эфир сартем нархи навои билет вазъията гап занем шумода ягон хабарҳои нав ки шавад ҳатман шумода мерасонем лайкҳорам дастгирӣ кунем бардоро нафаре ки нав медуроен хоҳиш мекунем дастгирӣ кунем канала мардум тамошо кардистай саволо нест намедонам ё ки адабиш қад шарм медорам барои савол додан бардоро саволтӣ ягон ҷои чизиш нест ҷои айбиш нест ҷои чизиш нест нарх навои билета метонем пурсем дар ҳамин эфир
мо ҳам эфира сар додем ки нарх навои билета шумода гап занем айкиҷо ба киҷо дар бораи хулоси гап марҳамат кунен ё дар эфир нависен ё дар ватсап мо нависен нархҳоро муқоиса кунен дига авиакасо қадӣ бинен фаҳмен ҳамаша аниқ кунен метавонен баъд билет харидорӣ кунен. Авиакасаи мо авиакасаи Толибов бардоро ҳам Толибов ма хидмам авиакаса ба номи хидм билетҳои шуморо ма хидм менависем афорин мекунам баъд элипор метавонен муроҷиат кунен ба тамоми рӯи дунё билет ҳаст бардоро билети ҳавопаймо бародари азиз ҳазор раҳмат касе ки даромад дастгирӣ кард. хуб қурбон ва алайкум салом бародар рейс дора ба бошад Москва равад мешавад аэропорт ба проблема нест рейс дора бошад Москва масъалаи рейср дар ғалти ден рафта мешавад омада мешавад бародари азиз рости гап и савол шад ихе ҳолат ози нашидаи ихе ҳолат нағалтидаем бародари азиз ҳамин проблема қатъи рӯбарӯ нашидагием клиентҳои хумонам ки мақсад дорем ихел масъало нашидаем агар ки ай таҷрибамон шавад хабардор шидем чӣ шавад мо шумода ҳатман хабар мекунем ҳозирашда маълумот надорем бародари азиз. бародари азиз хоҳиш мекунам дастгирӣ кунен канала подписатсия кунен хай мо дар ҳамиҷа эфирмона ҷамъбаҳс мекунем қариб ки 1 соат шид эфир даем нархи навои билета шумода гап задем хай касе ки чӣ саволе ки дод саволошона ҷавоб гирифтанд ҳазор раҳмат ки медуроен тамошо мекунен дастгирӣ мекунен мо эфир мекунем бо ҳатман ояндада як ду рӯз пас се рӯз пас бо дуроен дар эфиромон иштирок кунен нархи навои билета шумода гап мезанем дигар саволорам бошад ҳатман шумода ҷавоб бошад мегардонем ва номере ки ҳозир инами рӯи экрана дидесем ватсап мо ҳастад боқӣ худованд нигаҳбонтон ва то эфирҳои оянда саломат бошем бародари азиз.